Салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. Як мошинчаро мо реклама мекунем барои бачаҳое ки бор мекашанд, ба ин шаҳрҳо мебаранд, меоранд. Форд Транзит меган. Бародарои азиз, мошин 2005 ай. Ҳама ҷош ҳозир нишон метим, ба диққат тамошо кунед ва иншалло нарх навош ҳам гӯш кунед. Ин се одама, ина салонаш, салонаш бомбический, салон фалон ҳама тенҷ, хуб, шароитош хуб, документош хуб. Фақат як минус дора, глушителш кафидаги, сварка мена метияш. Ина ахиб шабине барои бачаҳое ки гӯшт мекаша, ба ягон шаҳрҳоро бор мебаре, хай ба шакл хуб. Нархаш хел бигем чи беҳад тенҷак ай. А ба чи сухтаги, ҳамун симе ки мея ба лампочкаш ҳамаш сухтаги, иншоалло хуб мекунанд. Ман иҷаша нишон метим. Ина бародари азиз, аки деҳқониам биё, ина хеле яндекс пандекс бо туғри кадаги ай. Акаҷон, документош чанд соланд? Як сола документ дора. Баллони лед дора? Зим лед надора, запаса. Дута дига баллон дора, дӯстон. Баллонош нав, шароитош хуб, дӯстони азиз. 300-аш мега бо нарх нав меша. Нигах ҳама шароито мошин, мошинча, мошинчаи тин. Баллонои зимни задаги яками видео деҳқонӣ меям, бародари азиз. Нав заводи душкар. Гуфтам ки мақсад. Э, фароша гирун ку. Э, бра. Фароша гирун ку. Нигах кунед бачаҳо. Ҳол фарош гирун мешава, бо падвадид наши. Ишам гирун ку. Фароша гирун ку. Як так шам як хираҳа гирун шид. Ах, бача шиде. Халхама кафун. Хулоса аз ин бачаҳо азиз, нарх нав чанд сумай гуфти ака? 300 ай бачаҳо бо нарх нав мешавад. Мегӯянд ки забони ширин бо ҳамта хуб мешавад. Да? Нарх наво ҳамаи рақамҳо дар рӯи экран. Хоҳиш мекунем, дар кадмет ки ҳамин мошин дар корай, ҳамин бачаҳо занг бизане. Мошин дар Москва дар проспект Мирай, бомбический мошинчаи тенҷ, ба қуввата, қоматаш рост, 2005 солаш. Писидаги мисдаги дора чӣ кара? Писидаги парок писидаги. Парок чӣ? Пеши дар писидаги аю. Яъне дид ба ҳамаи минус плюс мегем, пагарӯз бо гап чап накунӣ. Худованд нигаҳбон, дӯстон, видео кӯтоҳакай дастгирӣ мекунем. Кадме дар ҳамин мошинча дар коре, бачаҳо ёш, марҳамат, дасти ба даст кунед, он ҷурак то ҳамия паҳн кунем, ҳамия поделиться кунед, то бачаҳо мақсад кадме мошинам хеле дар кора бигираш. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.